Sabtyovos از студияи Шаҳром медиа. мадаме форич хеле боши набоши, мадаме фораки фақат хати ма боши, мадаме фораки ма бошам ту боши, мадаме фораки мада ту бошам ошиқ, мадаме форич хеле боши набоши, мадаме фораки фақат хати ма боши, мадаме фораки ма бошам ту боши, мадаме фораки мада ту бошам ошиқ. вақте дил метине ки хаб мекунӣ, ӯ намефаҳмане ки ту тоқат мекунӣ, ҳаракат мекунӣ ки фаҳма дарди дила коре кун бовар куна намешава охи мушкиле. ман наздидам касера ки наздида ю дигаҳайне ки барои қафо гаштан дери бадай дил кадако дад дард дуруни махонатай ту парвона дори ама даже я фотката айфони телик дур намекунам мадахина мефора нигоҳ кадан нулабои ширина наздидема тайёрай барои дига кас бида ҷон аҷоне ки ма барои ту додам чӣ мешава ҷон ту дон як чиза ту хон як чиза аи чашмоира ки намебинан шабу рӯза мумкин рӯзе ба қадрам раси қатъин бидан хоҳӣ бугӯй нафаҳмидам дӯст медорӣ мондиш паноҳӣ медонӣ чӣ ҷавоб метамада и саволот бояд мефаҳмидӣ ай репе ки биромад ба номат ман намегум ки бестак ман намегум ки биё фақат мехоҳам бидонӣ ки дӯст медорам таи ҷон танҳо туро дӯст дорам бе ту ман беқарорам бо фикри ту шабу рӯз туро ман интизорам дил мекашад тарафа ҷон ман мебахшам дата туро дӯст медорам аз ишқат беқарорам танҳо туро дӯст дорам бе ту ман беқарорам бо фикри ту шабу рӯз туро ман интизорам танҳо туро дӯст дорам бе ту ман беқарорам бо фикри ту шабу рӯз туро ман интизорам мадаме форич хеле боши набоши мадаме фораки фақат хати ма боши мадаме фораки ма бошам ту боши мадаме фораки мада ту бошам ошиқ мадаме форич хеле боши набоши мадаме фораки фақат хати ма боши мадаме фораки ма бошам ту боши мадаме фораки мада ту бошам ошиқ дига бе ту намеша бе ёди ту намеша чашма пӯшам агар бо сурати ту пайдо меша метарсам ки яке сахти бада то ошиқ мешам баъд рӯзе партофта бирай бидон ки девона мешам барои ҳами бугӯ ҳози чизе ки дар дилат ҳаста қатима гап занам гуфта ай дига нагири қаста насӯзонда дигара дама дурӯғ нагуфта ма дар то одат кардам бе ту ҳаётам туфта ай рӯзе тура набинам ҳис мекунам атоқагима ба чишта да вайбер мехонам гапҳои гуфтагима тура ёд мекунам чишта эҷод мекунам барои мара фаҳми гуфта репи нав тайёр мекунам гапҳое ки дар дилана даруд намеша гуфтам ай репа тайёр кардам шаб то саҳар нахуфта ба хотире ки тура якбор кунам оғӯш бидон ки ма қатъидам чизе мешавад давомаш танҳо туро дӯст дорам бе ту ман беқарорам бо фикри ту шабу рӯз туро ман интизорам дил мекашад тарафа ҷон ман мебахшам дата туро дӯст медорам аз ишқат беқарорам танҳо туро дӯст дорам бе ту ман